ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи таоло ва баракатуҳ. ба кулли бинандагони шабакаи бародармон, специалист ТЖК ва тамошобинони шабакаи Садои умед. хуб бародарои азиз, ин бародаре ки алҳол дар назди мо мебинен, ин бародар як устои беҳтарин дар Тоҷикистон ҳаст. яъне ки специалист барои ҳамон навистааст номи каналша ки устои беҳтарин оид бар ана ҳамин ремонти хона, абделка ва ин паталоку маталоку, ин поставка маставка ҳама тарафа беҳтарин усто аст. яъне ки качественно кор мекунад. евроремонт бигем ба забони хидмон, евроремонто мекунад. ин хонае ки ҳозир алҳол мебинед хонаи хидмон ҳастай. мо ҳамин бародари даъват кардаги омадаги ҳамин хонара задагӣ ҳастай. ин бародар дар ҳамин интернет ҳам шабакаи нами шабакаи алҳол дестида ҳамин бародар ҳастай. иншоаллоҳ ки бародар мехоҳад ки дар ҳамин шабака тарзи анам хел поставка сохтан, чӣ гуна паталок задан, абой задан, ҳамаи ҳамин корора баҳри кулли мардами муҳоҷир нишон медиҳад. ва боз касе ки мехоҳад хонаи худша ана ҳамин хел мисол ремонт бикунад, чӣ намуде ки бихоҳед намуд ба таби дилтон мекунад, ҳамон гӯё ки аксашро нишон бите, ҳамон хел иншоаллоҳ ки мекунад метиҳатона беҳтарин ва качество ва ҳалол кор аст. иншоаллоҳ шумо бояд чӣ кор кунед бародарон? агар бихоҳед ки аз ҳамин корҳо ҳамаи ҳамин корҳоро ёд бигирен, дар ҳамин шабака обуна бишавен ва наворҳоро паҳн кардан гирен, дастгирӣ кунед бародара. иншоаллоҳ ҳам баҳратон навор мегирад, корҳоша нишонтон метиҳад ва ҳам хонаҳои кадомед ки мисол мехоҳем ки дар хонаҳотон ҳамин хеле дизайнерои нами хеле паталоку маталок чизе ки бизанем, дар комментари ҳамин бародар муроҷиат мекунед, рақамашонро ба шумо равон мекунад, метавонад ки барава хонатона иншоаллоҳ ки беҳтарин бикунад таби дилатон. хай иншоаллоҳ ки навоз як ба навор мегирад, бубинед чӣ гуна кардаги аст ҳамин бародар. كنت ميتا في بحور الغي والإثم غريقا كنت عابدا في قيود الذنب مملوكا رقيقا مد لي الشيطان من أسبابه حبلا وثيقا منكرات كنت آتيها غروبا وشروقا كنت ميتا في بحور الغي والإثم غريقا كنت عابدا في قيود الذنب مملوكا رقيقا مد لي الشيطان من أسبابه حبلا وثيقا منكرات كنت آتيها غروبا وشروقا كنت ميتا في بحور الغي والإثم غريقا كنت عابدا في قيود الذنب مملوكا رقيقا مد لي الشيطان من أسبابه حبلا وثيقا منكرات كنت آتيها غروبا وشروقا غازت الآثام لحمي ثم عظمي والعروقا كنت في التفحيط نجما як чизи дигар нагуфтан намонад бародарои азиз ки дизайнери ана ҳамин хонаҳо ҳамин бародар худаш ҳастад, мувофиқи худаш мисол бо дизайнер мекунад, метиҳатона маъқултона шуд бухай ба фикри худтон чӣ хеле ки маъқул айтона. ҳамин сабаб подписация кунед. ман бовар дорам барои муҳоҷирон бисёр зарур аст ҳамин шабака. ин бародар тамоми намуди кора ба шумо нишон медиҳад ки чӣ гуна абой задан дар кора, чӣ гуна шпаклёвка кардан дар кора, чӣ гуна хеле поставка сохтан дар кора, чӣ гуна паталок сохтан дар кора, чӣ гуна размер ҳамаи ҳамеда хусусан барои муҳоҷирон зарури ҳастай. ҳатман обуна шавен ва тамошо бикунен. ҳамаи иншоаллоҳ маълумотҳоро ва корам ҳам ёд мегирен, ҳам хонаҳотон агар ки кардани бошед даъватш мекунед иншоаллоҳ. хуб бародарам ягон сухан дошта бошед баҳри тамошобинони шабакаи худат. марҳамат, суханатро мегуфтем. ва сухани ман чӣ хеле ки шумо гуфтем, сухани ман ҳамин буд. ва агар хоҳанд дар канали ман обуна шаванд, иншоаллоҳ бо мо чизе ки буд ҳамуро ба мо маълумотшо нишон медиҳем. мефаҳмед дар борааш ки чӣ хел часпонан, чӣ сохтан, тарзи абройкашӣ, тарзи поставкаро сохтан, тарзи паталок сохтан, ҳамашро дар борааш маълумот медиҳем. хуб бародарои азиз, худованд ёру мададгоратон бошад. дар ҳаққмон бо дуо бошен. ҳатман дастгирӣ кунед бародаро дар шабакааш обуна шавед. صافيا يكفي بروقا